салом дӯстони азизам. тарзи таҳияи каду асалӣ дар тафтон. кадуҳоро ба пораҳои дилхоҳ хурд мекунем ва ҳар як кадуро пур аз шакар мекунем. шакар ба ҳамон андоза ки пурра рӯи кадуҳоро пӯшонад. баъдан ба тоба як паймона об мерезем дар зери кадуҳо, ба ҳамон гуна ки дар навор мебинед, ва онҳоро ба муддати 50 дақиқа дар ҳарорати 180 дараҷа дар тафтон мегузорем. шояд ҳароратҳои тафтонии шумо фарқ кунад, барои ҳамин бинед ки то замоне ки каду пурра пухта шавад. кадуҳо пурра пухта шудан ва аз анамон асал, яъне ҳамон шарбате ки аз зераш хориҷ шуда ҳаст аз каду аз шакар ва таъми асалро медиҳад, дубора ба рӯи кадуҳо мерезем ва онро бо чормағз ором медиҳем ва метавонед онро аз рӯяш яхмоз ва ё ҳар дигар ширинӣ ҳам гузоред, бо ин вобаста ба хоҳиш аст.